Ана мехел. Баъд наставник меояд, ки агар заиф бошад, ҳо, рост мегӯӣ, манам мехелиам, намешавад, значит, биё берем касаи бизнес. Фаҳмо? Барои ҳамин хай кӯшиш кунед, дӯстони азиз, ки личности бақувват бошед. Фаҳмо? Аз ҳамин шахсияти шумо мебиёяд ба ҳамаи командатон. Фаҳмо? Анаку дальше мерем. Анализи кори худ. Анаку биёед, инҷа ма саҳна намебурам, шуд ки вақт зиёд нагзарад. Просто якта новичок мегирем, якта одаме ки як сол шид, якта одаме ки мисол 3 сол ё 5 сол шид. Ин натиҷаҳо шумо худтон баҳо диҳед. Новичок кияй? Мисол я шумо новичок. Одаме ки як сол шид кияй? Як сол шид? Супер. Шумо апай чанд сол шид? 7,5 сол. Супер. Яъне се нафар мегирем, бинед. Ана ку ҳозир ман инҷа саволоро метиҳам, ҳамин саволро шумо ҷавоб дода мефаҳмед, ки ки чӣ қадар пешравӣ кардеса. Агар ки ҳамин пунктҳое ки ман инҷа гап мезанам, ҳамино агар ҳамаш дар шумо галочка бошад, хушрӯ бошад, значит ки шумо бисёртар даромад гирифтесед. Агар ки набошад, значит ки ҳамон кадомиш ки минус мешавад дар шумо, ҳамая плюс кардан дар шумо. Хорошо? Ҳамон нуқтаро ба қувват кардан дар шумо. Мерем, бинед. Якум, чӣ қадар вақт аст ки шумо дар ҳамин ширкат аъзо ҳастед? Барои худтон нависед. Ҳама нависад. Чӣ қадар вақт аст ки дар ширкат аъзо ҳастед? Мисол, як сол шид, 2 сол шид, як моҳ шид, новичок ки фарқ надорад. Хоб, чӣ қадар вақт муайян кардем, мо ҳамин ключевой одамона гирифтем, фаҳмидем, муайян кардем. Дуюм, оиди маҳсулотҳои ширкат маълумоти лозимӣ доред? Оиди маҳсулотҳои ширкат маълумоти лозимӣ доред? Худатона савол диҳед, ман намепурсам. Худатона савол диҳед, бинед. Оиди маҳсулотҳои ширкат маълумоти лозимӣ доштан чӣ маъне дорад? Масалан, шумо пага як одама даъват кардед, консултанти шумо, вай шуморо дар бораи як маҳсулот мепурсад, совет мегирад, ҳамоно шумо ҷавоб дода метавонед, фаҳмонда метавонед. Агар ки ба қувват, ба боварии комил битонед дар бораи маҳсулот фаҳмонда, нависед ки ҳо, метавонам. Агар натонед, значит ки минус монед, бояд ки ҳамин тарафа чӣ кунед? Дар ҳамин тараф бисёртар развиваться кунед. Барои чӣ? Барои ки маҳсулото вақте ки шумо надонед, кори шумо дар пешравӣ намешавад. Фаҳмо? Сеюм, оиди имкониятҳои ширкат маълумоти пурра доред? Оиди ширкат, оиди имкониятҳои ширкат маълумоти пурра доред? Не, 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 чон надоред. Шумо доред, апаҷон? Оиди имкониятҳои ширкат маълумоти пурра доред? Консултант ҳамин хел от и до фаҳмода метавонед? Айно дар бораи Фаберлик фаҳмода метавонед? Молодец, супер. Ана дальше мерем. Чанд намуди рекрутингро медонед ва иҷро карда метавонед? Донистан дигар аст, кардан дигар, а? Чанд намуди рекрутингро, яъне чанд намуди одам даъват карданро медонед ва мекунед? Мисол, мумкин ки шумо 20 намуди рекрутингро бидонед, лекин ягонташа намекунед, значит ки минус. Фаҳмо? Значит ки накардесам, медонаму накардесам нависед. Хоб, дар як рӯз чӣ қадар вақт сарф мекунед барои пешравии бизнесатон? Нависед. Дар як рӯз чӣ қадар вақт сарф мекунед? Дар як рӯз чӣ қадар одам даъват мекунед? Масалан, панҷ кас, 10 кас, 20 кас, 100 кас, 200 кас, ҳар кас нависад. Хоб, дар як каталог чӣ қадар одам аъзо мекунед? Мо бояд анализ кунем кори худмон. Дар як каталог чӣ қадар одам аъзо мекунед? Дар як каталог гузаштагиро метавонед нависед. Хоб, дар як рӯз чӣ қадар вақт сарф мекунед барои омӯзиши шахсии худатон, чтобы ки шахсияти бақувват шавед, и барои омӯзиши командатон, яъне дар як рӯз чӣ қадар вақт сарф мекунед, чтобы командатон обучение диҳед? Нуҳум, мақсадҳои аниқи дар варақ навишташуда доред ва медонед ки чӣ ҳастанд? Ҳозир ами сразу айҷотон бихезонам, бугумтон ки чӣ мақсад доред дар зиндагӣ, дар бизнес, метавонед гуфта? Рӯз, моҳ, сол, ҳамаш қадид аз ёд медонед? Охирон бор ки мақсадоша кай хонда буд? Як совет гӯш кардум, мегӯяд ки як тариқи майда дидем, мақсадотонро минимум дар як рӯз чор бор хонед, чор бор ками кам. Хоб, и аз ҳамада муҳимтарин қисмаш: оё коре ки шумо мекунед, дӯст медоред ва ба самимияти том ба халқ хизмат карда истодед ё ки просто ради галочка, ради пул? Нависед мегам. Фаҳмо? Инами 10 саволе аст, ки любой намуд одам, ин мисол барои лидерро як чизи хуб аст. Одам то мебиёяд, мегӯяд ки ман накардесам пешравӣ, мешунадаш, инами 10 савол метенаш, мегӯяд ки ман ёда ҷавоб теку, биё як кор мекунем, кадомиша накардести, кадомиша метонӣ. Фаҳмо? Агар ки шумо ҳамин ҳаминора ҳамаша битонеду бикунед, Ман шумо 200% гарантия медиҳам, ки натиҷа мешавад. Лекин агар айниё кадомиш шумо дар хеле баланд мақсад нафаҳмеду надонед, шумо дар камтар пешравӣ кардан қиин мешавад. Барои ки мо дар кора ки развиваться кунем, ҳамин донишҳоро гирем. Ана ки ман поёнтар гуфтам, ки барои натиҷаи калонтар дар баромадан, барои мисол директор неу старший директор, серебро, золото, дигар унвонҳои баланд баромадан, бо кадом кора кам дар кор? Бинед, якум, вақт сарф мекунем, дуюм, диққати худамона, сеюм, энергияи худамона, қувваи худамона ва чорум чиза? Ишқ, меҳру муҳаббати худамон нисбати ин бизнес. Фаҳмо? Агар ки шумо коре ки мекунед дӯст надоред, он корда шумо натиҷаи калон гирифта наметавонед. Медонед барои чӣ? Барои ки бизнес як рӯза, ду рӯза нест. Дар инҷа мо ҳаётонро сарф мекунем. Ҳамин хеле? Агар калон одаме ки конкретно дар Фаберлик хоҳад пешравӣ кардан, напай Мадина пурсам, 7,5 сол шид мекунад. Яъне бизнес ин як рӯза, ду рӯза кор нест. Ин вақти калона талаб мекунад. Барои ҳамин агар ки мо ин қадар вақте ки дар инҷа сарф кардесем, агар ҳамин кормонро дӯст надорем, значит ки мо страдать мекунем. 7,5 сол агар апай Мадина корша дӯст намедошт, вообще шумо апай Мадинаро намешинохтед. Фаҳмо? Ин натиҷаро намешид. Барои ҳамин муҳим аст, ки мо кори худамонро чикор кунем? Дӯст дорем. Просто дар бизнес ради галочка кор кардан дар кор нестай, ради результат кор кардан дар кор нестай. Ҳамин дар пеши худатон поёнтар мефаҳмонтон, дар пеши худатон як мақсаде монед, ки чтобы ки ҳамин мақсади шумо аввалин дараҷа хизмат ба халқ бошад. Фаҳмо? И ҳама навишт. Сурат гирем, сурат гирем, менависем. Ё ки бо слайдҳо дар группа мепартам. Хуб, анаку бинед, анализи шахсият. Барои муваффақ шидан шумо дар ду намуд соҳа дар гур, ки ҳамин соҳаро айхид кунед. Шахсияти худатон. Ӯ анализи кор мо будан, дар бизнес бояд ҳам корро мекардем. Анаку ҳозир бояд мо худамонро анализ кунем, ки чӣ бояд дошта бошем, чӣ тавр пешравӣ кунем. Якум, 50% муваффақияти мо дар бизнес, дар зиндагӣ вобастагӣ дорад аз чӣ? Аз донишҳои профессионалие, ки мо шумо дорем. Ина мисол, ҳамин рӯз шумо омадед, ҳаминҷо ба дониш гирифтесед, просто так наомадед. Фаҳмо? Ин шуморо ёрдам мекунад барои 50% муваффақ шидан. Лекин бо 50% дигар вобастагӣ дорад аз чии шумо? Аз характери шумо. Ки шумо одами мешиданӣ ё ки намешиданӣ? Да, агар одам намешиданӣ бошад, мебахшед за выражение, вай агар ҷон тамти пешравӣ карда наметавонад. Фаҳмо? Барои ҳам ҳамин чиза бояд ки шумо дарк кунед. Анаку бинед, барои мисол мебиёрам, чтобы ки фаҳмотар шавад, донишҳои профессионалӣ чи асту характер чи аст. Ман дониш дорам, дониш дорам ва медонам, ки барои панҷта лидери конкретно ёфтан ман дар кора ки 500 одам даъват кунам. 500 одам ман бояд даъват кунам, 50таш аъзо мешавад, айбани 50та панҷташ лидер мешавад. Ман медонам ин чиза, донишҳо маро позволять карда ин чиза бидонам. Лекин барои 500 одама даъват кардан ман бояд ки характери бақувват дошта бошам, чтобы ки сдаваться накунам, чтобы ки вақте ки одамо маро айрак мезананд, ба ҳол механданд, чи дар мақсадам бовар дошта бошам, мақсад ма нафурӯшам. Фаҳмо? Коре ки сар кардам, то ба охир бурда расам, мақсаде ки мондум, то ба охир дар мақсад рафта расам. Ана ин аст характери шумо. Фаҳмо? Фаҳмо шид? Ана ки дальше мерем. Ин ҳамин шахсияти бузурга ки мешиносад? Қариб Генри Форд. Генри Форд як сухани бениҳоят қариб гуфтаги. Ҳамин сухана вақте ки тренинг ман тайёрӣ диса будам, хондум, на самом деле ҳамин муҳимияти як чизи бузургро фаҳмидам. Да, мегӯяд, ки маошро дар ки ҷое ки шумо кор мекунед, новобаста Фаберлика ё ки корхонаи давлатӣ, фарқ надорад, ки ҷое ки бошед, маошро, мегӯяд, барои шумо ширкат ё раисатон наметиҳад. Маошро барои шумо кӣ метиҳад? Клиент, харидор метиҳад. Ана бинед, ин чӣ маънӣ дорад? Ин ҳамон маъниро дорад, ки дар бизнеси мо аввалин дараҷа чӣ бояд бошад? Довольный будани харидор. Яъне харидор бояд дар ҷои аввал бистад. Мо шумо агар мехоҳем пешравӣ кардан, бояд ки як муҳите сохта тонем, ки як муҳите сохта тонем, ки дар ҳамин муҳит консултант омад, харидор омад, тайёр бошад, ки вақташа, пулаша сарф карда равад. Фаҳмо? Ана хеле муҳит сохтан дар кор. И ай шумо бо розӣ бошаду дар шумо дуо карда равад. Фаҳмо? Ин муҳита сразу шумо сохта наметавонед, лекин ҳамин чиза дарк кунед, ки муносибат дар бизнеси мо аз ҳама муҳимтарин аст. Апаи Фарангиз мегӯянд, ки наш бизнес — это бизнес отношения. Чӣ хеле ки шумо муносибат дошта бошед нисбати бизнесон, махсусан нисбати консултантотон, ҳамон хел чӣ мегиред? Натиҷа мегиред. Фаҳмо шуд? Хуб, анаку бинед, ду гурӯҳи одамон ҳастанд. Ҳозир мо ҷуда як тон донишҳоро гуфтам, шумо гуфтем, ки ваҳ, ин қадар маҷбуртон ёд гирифта, лекин бо як чизи нюанси дигар аст дар инҷа. Ду гурӯҳи одамон ҳастанд. Якум гурӯҳ одамоне, ки медонанд, лекин намекунанд, а дуюм одамоне, ки намедонанд, лекин мекунанд. Ба фикри шумо, кадомиш метавонад пешравӣ карда дар ин бизнес? Намедонанд, лекин пешравӣ мекунад. Хуб, да, ана бинед, ҳамин чизо ман мехоҳам, ки дар амал барои шумо нишон диҳам. Мо қатъи акаи Абубакр шоҳидои зиндаем. Мумкин шумо ҳаминҷода бошед. Ҳамин офис ай дигар структурао одамо мегӯянд ва ё статусашон баландай, да, директор, старший директор шудаган мегӯянд. Мо қатъи акаи Абубакр аҳамият медиҳем, худо дар тои сабр, донише ки консултанти оддии лоиҳаи Фаберлик Фореро дорад ва ё надоранд. Консултанти оддӣ неки старший директор. Медонед барои чӣ? Барое ки ва ё жгучий желание доранд, хоҳиши сахти иваз кардани зиндагишон доранд ва ё сахт мехоҳанд, ки як чиз шавад. Барои одаме, ки хоҳиш дошта бошад, ҳаракат дошта бошад, пеши ва ягон чиз гирифта наметавонад. Масалан, ман хоҳиш дорам, ҳамин одам медонад, ман меонам, маҷбур мекунам, вақтша ҷудо мекунад, татиба кор мекунад, маро мефаҳмонад. Ман хоҳиш дорам, мефаҳмонам, ҳаракат мекунам, пешравӣ мекунам. Не ки агар ман хоҳиш надошта бошам, маро фаҳмонданам, мисол, ба зурам одамшуно дар сарам дохтам, лекин намекунам ҳаракат. Баъд ҳамин гапҳо хулосабарорӣ карда гап мезанам, ки ба шахсияте, ки хоҳиши иваз кардани зиндагиша надорад, кӯмак кардани фоидае надорад. Ва шумо ягон кор карда наметавонед, фақат дарш дуо мекунед, ки худоҷон, ҳамин одама як коре ки дар дилаш хоҳиш пайдо шавад ва дар вай ҳаракат кунад. Фаҳмо? Ҳамин чиза дарк кунед. Шумо командаи шумо дам хеле одамо бисёр ҳастанд. Одаме ҳастае, ки шумо худтон мисли фикр мекунед, ҳамо чира намекунад пешравӣ? Барои ки, значит, вай хоҳиш надорад, вай ҳамин бизнеса як мақсаде надорад, ки через ҳамон мақсад стимул мегӯяд, через ҳамон мақсад ҳаракат кунад. Фаҳмо? Да, зиндагие ки дорад, зиндагиш устраивать мекунад. О, хайр, охира ӯ мегуфтам. Дальше мерем. Муҳимияти хизмат кардан. Шумо метавонед ба ҳама мақсадотон расед, агар ки софдилонаю содиқона ба халқ хизмат карданро пеша кунед. Ин 200%. Ҳама, яъне тамоми одамои муваффақа, вақте ки мехонем мо китобошуна, саргузаштошуна, аввалин коре ки баён мекунанд, мегӯянд, ки дар любой соҳае, ки шумо мехоҳед пешравӣ кардан, шумо бояд ки аввалин дараҷа хизмат кардан ёд гиред ба халқ, бе ягон чиз, бе ягон вознаграждение талаб кардан. Масалан, ман як хуби кардам, бояд ки ман ягон чиз не, просто аз барои худо. Медонед барои чӣ? Барои ки вақте ки мо шумо ба халқ хизмат мекунем, дуои халқа мегирем. Розигии худованд ин дар розигии халқ аст. Вақте ки як одам дар шумо як дуои нек мекунад, ина тасаввур кунед, як мисол: ҳамин апам, ина апаи дигари мани ёрдам кард, фаҳмондаш, қатиш кор кард, чанд рӯз вақтша сарф кард, энергияша сарф кард, қувваша сарф кард, ҳамин одам директор шид, 4-5 ҳазор сомон ойлӣ гирифт, буромад саҳна. Ин одам рӯш суб сурх шудагиай ай фахра, ки ман тонистам. Серьёзно, ин ҳамин одам мебурад. Ба фикри шумо, апама раҳмат мегӯяд ки на? Конечно, раҳмат мегӯяд. Вай шаб рӯз дар намозош дуо мекунад, ки ҳамаи мо шумо дар ин зиндагӣ фақат сабаб мешем. Муваффақ ягон одам мо шумо наметавонем муваффақ кунем. Муваффақията худованд метиҳад, дуоеро худованд метиҳад, лекин мо шумо фақат метавонем сабаб шем. Биёед, сабаби хушбахтии одамо шем, сабаби бадбахтишем. Хорошо.